Ассалому алайкум ба ҳама бардорои азиз, апа модаро, мардуми тоҷик, нафаре ки айни ҳол моро тамошо кардесен. Ҳамаи шуморо хушомадед мегем ба канали Авиакасаи Толибов. Имрӯз 18 сентябри соли 2025 бардоро ва апа модарои азиз эфир сар додем ки нархи навои билетҳоро шумода гап занем. Дар программаи эфир нархи наво чӣ хел шидестай? Шахсоне ки дар ҳамаи эфир иштирок кардесен, марҳамат, шумо метавонед нависен. Шумо да билет ай киҷо ба киҷо дар корай, кадом рӯза дар корай, дар ҳамин комментария нависед. мо ҳатман ҳозир дар программаи эфир ба саволои шумо ҷавоб мегардонем. хуб, ногуфта намонад, апа модаро, бардорои азиз, авиакаса дорем, ба тамоми ҷо билет мефурӯшем. Билетҳои электронӣ ҳастай, бардорои азиз. Ба тамоми рӯи дунё билет ҳастай. аз соати 7 сар ба вақти Москва то соати 11 шаб ба вақти Москва кор мекунем. ҳар рӯз кор ҳастай, мо выходной надорем. Шанбе бозорам кор ҳастай. номерои ки ҳозир дар ҳамин рӯи экран дидесем, бардорои азиз, дар ҳамин номеро WhatsApp ҳастай, охириш 5497. нами ҳозир ки дар рӯи экран дидесен, ҳамин WhatsApp мо ҳастай. шумо гирен, касе ки меҳмон бошад, бори аввал дар канали мо дохил шидеста бошад, марҳамат гирен, сохранид кунен ва метавонем билет харидорӣ кунем аз авиакасаи мо бо нархҳои дастрас ба дили пир. Сами главни билетотона ма худам, бардорои азиз, апа модаро афорид мекунам. чӣ кам буде ки мешавад, мақсад худам ҷавобша метавонам. барои бе ташвиш метавонен билет харидорӣ кунен аз канали мо. мо зиёда 3 сол мешавад, 3 солам зиёд мешавад дар ҳамин самт кор ва фаъолият мекунем. марҳамат дорен, канали мо видеои моро тамошо кунем. мо кӯшиш мекунем ки тез эфир сар битем, ҳамсуҳбат шавем шумо хати ва нархи навои билета шумода гап занем, бардорои азиз, ки чӣ хел шидестай. хоҳиш мекунем касе ки эфир медорояд, аввал якдонагӣ лайка бимонед, дастгирӣ кунед, ба хотири дастгирӣ барои канал дастгирӣ шавад. баъд, бардорои азиз, хушхабар ҳастай, билетҳо арзон шидагӣ ҳастай. фақат билетҳое ки ай Тоҷикистон мебиёем, вақте ки ба тарафи Россия бигем, касе ки ай Душанбе Москва омадания, Душанбе Екатеринбург, Душанбе Санкт-Петербург ё дигар ҷо, хулас билет арзон шидагӣ бардоро. фақат ай Тоҷикистон омадан билет арзонтар шидагӣ ҳастай. ина марҳамат кунен. ҳозир шанси хуб ҳастай, касе ки ай Тоҷикистон мебиёяд, бародарҷоно, билет хеле арзон шидагӣ ҳастай. ҳозир ман шумода гап мезанам, дар ҳамин моҳи сентябр ай Душанбе Москва шумо чанд сум билет гирифта метавонед. авиакасаи мо 15500 рубл то ахири моҳа. касе ки ай Душанбе Москва омадания, ина марҳамат кунед, то 30 сентябра ҳамин авиакасаи мо шумо метавонед билет харидорӣ кунед, бародари азиз. ҳамин ягон кас эфира тамошо кардаиста боша, хоҳиш мекунем нависен овозомон чӣ хеле бардоро. овоз ҳаст, нест, эфир мечаспад, намечаспад, барои ки баъзе вақт эфиромон ҳамхел проблемаҳо дорад. хуб, марҳамат бардораи азиз, апа модаро, касе ки медирояд, саволотона нависан гирен, 1 соат эфир мекунем. ҳозир ҳамҷа дар программаи эфир мебинем, шумо дар гап мезанем. билет ай киҷо ба киҷо дар корай, кадом числода дар корай, ҳамаша дорем бардоро. Москва Душанбе бошад, Москва яъне ки Узбекистон, Қазоқистон, Армения, дигар ҳама ҷода, ҳама тараф билет ҳастад. баъд билетҳои дохилиро ҳам дорем бардоро. дохили ҳами яъне ки ҷумҳурии Тоҷикистон, Душанбе Хуҷанд ё ки Хуҷанд ба Душанбе, вариантҳои билетҳошам ҳаста. ба сомонира билет мегирем бардоро. касе ки пули сомонӣ дошта бошад, фарқ надорад, мегирем ё ки рубл хати. хуб, Душанбе Москва 15500, 15400 ам мегирем. Душанбе Внуково ҳастай то ахири моҳи сентябра. баъд билети поезд, агар каседа ки дар кор бошад, фақат дохили шаҳрҳои Россия ҳастай бардоро. билети поезд берун ай Россия надорем.
масалан нафарҳое ҳастанд ки ай Москва ба Питер мераванд, билети арзонтар, ё ба Екатеринбург, Самара, дигар ҷо билети поезд ҳастай бардор. Билет самолёт бошад, ба любой ҷо ҳастай. кӯшиш мекунем рейс биёвем, билети шуморо бигирем, оформ кунем ва кӯмаки худмона бирасонем бардор. барома саволотон бошад, оиди багаж бошад, оиди дигар чизо вобаста ба ҳамин билет бошад, шумо нависем бардори азиз, то ҷои ҳамон медонистагимон, мефаҳмидагимона ба шумо ҷавобша мегардонем. хеле буд эфир накардем бардоро. Эфирам накунем агар мо да кор ҳастем бардоро, обязательно номеромон ҳастай кор мекунад. вақт ёфтем мақсад мо эфир мекунем бардоро. эфирам ки накардем мо кормон ҳамхе рафтесай кормона давом додестем. мақсад ватсап ҳаст, номеро ҳастанд. ай соати 7 саат то 11 шава дар ҳамин вақт занг занем, билет пурсидан, дигар саволоро додан, ин чизо бе суме бардоро, бе ташвиш. мақсад номеро ҳастай, любое время бигирем, занг занем, нарх навора пурсидан ва дигар саволо, ин чизо бе ягон мушкилӣ метавонем пурсем. галасовой кунем ки сообщение нависем, ҳатман ҷавоб мегардонем. занг вақте ки занг задем агар ҷавоб дода натонистем, ба ҳатман смс монем, мо да сообщениҳои шумо ҷавоб мегардонем. бардори азиз, ягон нафаре ки дар ҳамин эфир бошад, тамошо кардаеса бошед, марҳамат, ина саволотона нависем. билет ба ҳама ҷо бозам такрор мекунем дорем. тамоми ҷо ки ҷое ки набошад ёфта метиҳем. ҷа бародар галасовӣ кардам. хуб, як бародармон галасовӣ кардае ки нархнавои Москва душанберам эълон кунен. бародари азиз, ай Москва душанберам арзонтар шидагия билетҳо, арзон шидагияю чем омадан не, яъне ки ай душанбе вақте мебиёем арзонам шидаги нест. ҳозир ман шумода гап мезанам, ай Москва душанбе рафтан чанд арзон шидагия бардоро. так ҳамин рӯзада, ҳамин рӯз 18 сентябр Москва душанбе рафтан 21900 рубл. ай ҳама варианти арзон бардоро. ай дигар арзон надорад. дар моҳи сентябр бо моҳи октябр бо билет қиматай, яъне ки нами 22 то 26 сентябр Москва душанбе 21900 рублей. ҳамин нарха метавонен ай авиакассаи мо харидорӣ кунен. фақат ҳамин рӯза бардоро. пага нарх метавонад дигар шавад, ё ки ёзи мо эфир кардистем бардоро, ним соат пас нарха метавонад дигар шавад, як соат пас ҳам метавонад нарх дигар шавад. барои мо вақте ки шумо мепурсем, мо ҳамон ҷошда билета мебинем бардоро. мақсад вақте ки шумо мепурсед, мо билета шумо да нархша гап мезанем. баъзе бародаро ҳастанд баъд як соат пас менависанд ки акам билета бигирем, бояд бор дига мебинем ки аллакай нархаш қимат шидае бародаро, ё метавонад арзонам шавад. ин чизо шиданаш мумкин аст. барои ҳамин ин чиз онлайния бародаро, онлайн, яъне ки офлайн нест. ин ранги магазин вори нест, як бора хариди оварди монди ҳамон нарх беста. ин чиз дар
интернет дар сайт нархаш бозӣ кардан места бардоро. барои ҳамон ҳар дафъе ки шумо билет харидорӣ мекунед, ҳамон моменте ки сум мегзаронед, паспорт рӯй мекунед, бопурсен ки нарх чӣ хел шудааст, поён шудааст, баланд шудааст. ин нарх алиш шуданаш мумкин аст, тез алиш мешавад. мақсад ин чизҳоро шумо дарк кунед бардоро. ҳастанд хай нафарое ки мефаҳманд ин чизҳоро, бо ҳастанд нафароеш ки намефаҳманд, мегӯянд ки шумо 1 соат пеш дигар нарх гуфта будед, ё ки ҳастанд нафарое ки 1 рӯз мепурсад, ай байни 2-3 рӯз мегзарад, баъд мегӯяд ки ака мо паспорт рӯй кунем, ам билета гирем. мо мегӯем хай бародарҷон, нарх дигар шудае. маромад кунем бародарҷоно, ягон саволи дигар бошад шумо нависем. дина эфир сар дода будем, бародари азиз, эфирмон часпид, баъд суҳбатам карда натонистем. ҳай имрӯз эфир нағзай некем, одам кам аста, кам дромадисиям, намедонам. ба ҳамин хотир рози эфирмон созай начаспидесай, саволотон бошад маромад кунем. саволотона нависан гирем. оиди нархнавои билет. касе ки нав дуромадисай, бародари азиз, хушомаден. Москва душанбе як бор дига такрор мекунем, дар моҳи сентябр 21900 рубл варианти арзон. душанбе Москва омадан 15400 рубл, бародари азиз. агар ки ҳамин нархҳо маҳқул бошад, маромад дар ватсап мо муроҷиат кунед, мо билети шуморо гирифта метиҳем. Москва хуҷанд чанд сум ака? Рустам Сабитов. бародари азиз, кадом число дар числошам гап занем. ҳар рӯзаш ҳар хелай. Сентябрда дига нархай, октябр дига нархай. ҳар рӯзаш бо ҳар нархай, бародарҷон. акай Рустам, хушомадем, меҳмон бошен, ҳатман подписатсия кунед. мо кӯшиш мекунем тез эфир сартем, баъд гап занем. мақсад нархнавои билет чӣ хел шудеса, вазъиятҳо чӣ хела, ҳамаша шуморо ба қадри имкон мерасонем. Москва душанбера гуфтем 21900 варианти арзонаш. ҳама арзон вариант дар моҳи сентябр. бо дига октябрда бо нарх дига бардоро қиматтарай. Москва хуҷанд 1 октябр. оз як дақиқа бародарҷон. Москва хуҷанд 1 октябр. лайкҳоро мемонем бардоро, барои дастгирӣ канал шавад. хуб, 1 октябрда вариант аста Жуковский хуҷанд мешавад, бародари азиз. 24700 рублей. Жуковский хуҷандай. рейсои Домодедов хуҷанд буд, озирашда нестай. Сабабшам намедонем ростига дар чӣ астай. озирашда фақат аз як аэропорт паридестай хуҷанд.
Ирам Жуковский бардору. Озирашда Рейсой Дамадедов, Худжан Нестай. Ана Дамадедов душанбе шумо метонем билет бигирем ё Дамадедов Куллоб астай. Худжан бошад фақат аз Жуковский астай, дигар ҷо ҳозир напариеса. Саломат бошен ака Рустам. Саломат бошен бародари азиз. Хоб. Бародари азиз, касе ки дар эфир боша маромад саволотон боша нависан гирем. Эфирмонам аллакай 20 минут мешавад қариб. Ягон 1 соат эфир кунем. Баъд бо дар WhatsApp мешем. Агар билет гирифтанӣ бошед, дар WhatsApp занг занед. Бо дар WhatsApp подробно гап мезанем. Кадом рейс чанд сум, чанд қа багаж, чанд қа ручной. Чӣ хел астай, ҳамаша бо дар WhatsApp қатшимо подробно гап мезанем. Alhamdulillah. Маромад кунем бародарҷоно. Касе ки ҳозир дар эфир бошен, маромад саволотона нависан гирем.
бардораи азиз, ҳаволотон бошад нависен. Оиди нарх навои билет. Дар прямой эфир ба шумо гап мезанем. эфирмонам аллакай қариб ним соат мешавад. Як ним соати дига дар эфирем. хуб, касе ки билет дар коре марамат кем бардора. Алхамдулиллаҳ. хуш омадем бардоро. Касе ки нав дар омадистай. Авиакасса иҷа, агар касе меҳмон бошад, ба любой направлени билет ҳастай. Метавонед ами авиакассаи харидорӣ кунед бо нархҳои дастрас. номерои WhatsApp ҳаст, дар рӯи экран сахранӣ кунед. истифода баред ами хизматрасонии мо бардораи азиз. апа модаро касе ки тамошо кардисен, билет арзон шудагиай. рафтанам омаданам. Омадан хеле арзон шудагиай. Рафтан як камтар арзон шудаги астай. хулас ҳамин хел масъала. бардораи азиз, саволотон бошад марама навистан гирен. агар савол набошад эфирам ҷамъбаст кунем. ягон 10 минут пас саволо ки набошад 10 минут пас эфира ҷамъбаст мекунем. чӣ гуфтем бардоро? бо кӯшиш мекунем ки бо эфир кунем паги дига ба қадри имкон. Так. Фирӯз, ва алайкум салом бародар, хуш омадем. марама савол бошад оиди билетҳо нависем бародар.
خب алейкум салом, хуш омадед бародар. Дастгирӣ мекунем бародари азиз. Эфирам, каналам як дуна лайка мегузорем. Ина салом саволтон бошад, марамат нависем бародарҷон. 10 минути дигар дар эфирем, баъд ҷамъбаҳс мекунем бародаро. баъд мо дар WhatsApp мешавем. мақсад дар WhatsApp шумо метавонед занг занед. мо то соати 11 шаба кор мекунем бародаро. خب бародари азиз, хуш омадӣ. билет 25 ноябр 3 моҳи декабр чанд ҳазор рубла. акай Фирӯз акиҷо бакиҷо буданша нагуфтен ку? чанд ҳазор рубла гуфтен, рӯзшам гуфтен, моҳшам гуфтену акиҷо буданша нагуфтен бародарҷон. киҷора бинем Москва, Душанбе, Москва, намедонам, Москва, Дубай, Москва, Қазоқистон, киҷора бинем бародар. вақте ки савола метем бародарҷону ҳамаша пурра кӯтоҳ нависен, дарав мебинем ҷавоб метиҳем. бародари азиз, марама саволотона тез нависан гирен. як 5 минути дигарам дар эфир мешинем, баъд ҷамъбаҳс мекунем. хоб чӣ гуфтем бародарҷоно? ягон 5 минути дигар эфир мешинем, саволои шуморо ҷавоб мегардонем, баъд дар WhatsApp мешавем бародарҷоно. Москва, Тоҷикистон рафтам. Москва, Тоҷикистон рафтан бародарҷон. Москва ҳар хелае. Душанбе, Хуҷанд, киҷо шавидем бародари азиз. Иҷа Душанбе дигар нархай, Кӯлоб дигар нарх мешавад, Бохтар ҳастай, Хуҷанд ҳастай ака. Тоҷикистонда 4 шаҳрда аэропорт. барои ҳамин шаҳршам гап занем бародарҷон. хоб так, Москва, Душанбе, значит 25 ноябр то 3 моҳи. оз як дақиқа ака, ози мебинем. моҳи ноябрда, так, моҳи ноябр то 3 моҳи декабр варианти арзонаш, значит оз як дақиқа. ҳама арзон вариантш бародар Айжуковский, Душанбе ҳастай, 25 000 рублай ҳозирашта. нарх ҳамин рӯза ҳамин хеле бародарҷон. бо нарх метавонад як рӯз пас дига шавад, ё ки як ҳафта пас нарх метавонад дига шавад. Баланд меша, паст меша.
این چیزشم ما نمیدونیم فقط. یکی مزیرش دا 25,000 بلای ژوکوفسکی دوشنبه. وریانت ارزون. الحمدلله. бардори азиз, ҳаволотон бошад. маромад 5 минути дига дар эфир ҳастем. бавладҷону маромад кунед. хоб 4 минути дига бардоро эфир мекунем, баъд чикор мекунем, ҷамъбастиш мекунем. барои ҳамин ҳозир вақт дорем. саволотон бошад, маромад нависен дар прямой эфир, ба саволои шумо ҷавоб мегардонем. баъд то соати 11 бардоро бо метавонед занг занед, билет харидорӣ кунед. баъди соати 11 метавонед занг назанед, ба хотире ки морам дам мегирем бардоро. вақти корӣ буд мешавад.
баъд соати 7 саҳар қатъӣ метавонем бо ӯ муроҷиат кунем. 7 саҳар ба вақти Москва. бисёри нафарора ба вақти Москва мегем, ба вақти дигар ҷого занг мезананд, ба вақти душанбе занг мезананд. масалан соати 7 душанбе 5 Москва мешавад. хуб, инам хел реҷаи коримон аст саймбардоро. як 2 минути дига бардори азиз, 2 минути дига даъми эфирем, ҳай ҷамъбаст мекунем. саволо имрӯз кам шид, саволотон кам. ҳай бо насиб кардаги боша пага ё паги дига эфир мекунем, бо суҳбат мекунем бардоро. бардори азиз, хайна эфирмонам ҷамъбаст кунем. раҳмат нафарое ки дар омаден дастгирӣ карден, лайкотонам монден ва раҳмат ҳамон нафароедам ки ай мо билет мегиранд, боварӣ мекунанд, дастгиримон мекунанд. ҳаматонда ҳазор раҳмат. нафарое ки меҳмонем, дар канал обуна шуен. авиакас ҳастае, хай як рӯз дар кортон мешавад, номеромона сохранид кунед. билетҳо дорем бо нархҳои дастрас. шумо кае ки билет дар кор шед, бардоро марҳамат муроҷиат кунед, билетҳои худтона харидорӣ кунед. авиакасҳо бисёр ҳастае, ман намегӯм иминаи мо бихаред, хай нарх навора шумо мебинед, дар дигар ҷо сравниват мекунед ки иҷа чӣ хеле, уҷа чӣ хеле, хай баъдан билет харидорӣ мекунед. хуб, боқӣ саломат бошем бардоро. ина номеромон дар рӯи экран, охираш 5497. ватсап ҳаста. ватсап чӣ кор мекунад? номерои промоиш кор намекунад бардоро, фақат ватсап. ба ҳамин хотир дар ватсап ё занг занед, ё галасовӣ кунед, ё сообщение нависед, чӣ хеле ки шумода удобна бошад. хуб, то эфирҳои оянда худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад.